дар толори коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии Хужанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров маҳфили илмиву адабӣ бахшида ба фаъолияти педагогии устоди коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии Хужанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Ҳайдарҷон Ҳасанов таҳти унвони сари таъзим орам барома доир гардид. Манӯчеҳра Кенҷазода директори коллеҷи омӯзгорӣ соҳиби ҷашнро табрик намуда гуфт, ки саҳми Ҳайдарҷон Ҳасанов омӯзгори барҷастаи ин боргоҳ дар тарбияи ҷавонони соҳибтахассус калон аст. Хизматҳои соҳибҷашнро дар таълиму тарбияи ҷавонон ва пешбурди илму маориф ба эътибор гирифта, ӯро бо сипосномаву ифтихорнома ва унвони баланди аълочи маорифи Тоҷикистон сарфароз гардониданд. Муҳтарам Ҳайдарҷон Ҳасанов, ҷомеаи устодон ва кормардони коллеҷи омӯзгории донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров шумои азизро бо фарорасии 70-умин баҳори умратон табрику таҳният гуфта, бароятон аз сидқи дил саодати рӯзгор, комронӣ, офияти ҳамешагӣ ва хушиҳои зиндагиро таманно дорем. дар маҳфил сардори раёсати маорифи вилоят Осим Каримзода иштирок карда аз хизматҳои шоёни соҳибҷашн ҳарф зад. Осим Каримзода аз ҷумлаи шогирдони эшон ба ҳисоб меравад. Мафсуф аз солҳои кориаш пас аз хатми донишгоҳ ёдовар шуда гуфт, ки соли 1982 тақдир ӯро ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пайваст. Сипас чанд муддат ҳамчун мушовир дар хонаи пионерон ва кӯдакон фаъолият намуда, аз ҳамон лаҳзаҳо устод Ҳайдарҷон Ҳасановро мешиносад. дар ҳамон вақт дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар он вақт ноҳияи Хуҷанд буд ва дар вилоятамон, ки он вақт вилояти Лелинобод буд, ва дар ҷумҳуриямон Аламин Ҳасанов Ҳайдарҷонро тамоми омӯзгорон, тамоми устодон мешинохтанд. ва дар ҳамон вақт устоди азизи мо хато накунам, як 14-15 сол фаъолияти меҳнатӣ собиқа доштам ва 15 сол ҳамчун ба ҳайси сарпионерважати мактаби миёнаи рақами 1 ноҳияи Хуҷанд кор мекардам. мақсад аз ташкил ва баргузории чунин маҳфилҳои илмиву адабӣ ин муаррифии насли калонсолони тарбиятгар ба насли ҷавонон буда, зиндагиномаи бузургон дарси ибрати онҳост, то ҷавонон низ кӯшиш намоянд дар ҷодаи касбу кори интихоб кардаи хеш содиқона ва сидқан мисли ин гуна шахсони наҷиб кор ва фаъолият намоянд. оянда боз устод мешаванд, кор фаъолият мекунанд ва ба он мақсад, ки ба монанди чунин устодони арҷманди мо ба монанди Ҳасанов Ҳайдарҷон бояд кору фаъолият кунанд, ки ҳамин рӯзҳои муборак нек ҳама мои расондагӣ бошаду ҳамин хел омӯзои алаши ниятҳои нек карда кору фаъолият барем, барои рушди нумӯи Тоҷикистони азизамон хизмат кунем, барои пешрафти ҷумҳурии азизамон мода нашуда фаъолият барем. Ҳайдарҷон Ҳасанов санаи 3 июни соли 1949 ба дунё омадааст. Пас аз хатми мактаби миёна ба институти педагогӣ ба номи Кирови шаҳри Ленинобод ба риштаи филологияи тоҷик дохил шуда, бо сари баланд донишгоҳро хатм намуд. сипас дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба фаъолияти омӯзгорӣ машғул шуда, шогирдони зиёдеро тарбия кард. соли 1982 бо мукофоти нишонаи фахрӣ аз ҷониби Кумитаи марказии Комсомоли Ленинӣ сарфароз гардонида шуд. баъдан соли 1986 фаъолияти омӯзгориашро дар муассисаи таълимии омӯзишгоҳи омӯзгории шаҳри Ленинобод идома додааст. мафсуф дар идомаи фаъолияти кориаш 5 сол раиси Кумитаи иттифоқи касабаи коллеҷ, 7 сол муовини директор оид ба корҳои хоҷагидориро ба уҳда дошт. сипас дӯстону пайвандон ва устодони Ҳайдарҷон Ҳасанов, ки дар маҳфил ширкат доштанд, сухан гуфта аз хислатҳои наҷиби эшон ҳарфҳо заданд. дар охир барномаи фарҳангӣ омода намудаи донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ ба чорабини ҳусни анҷом бахшид. ба мо омӯхти дарси садоқат, шиносем то ватанро қадру қимат, зи файзи маърифат дил баҳравар шуд, навои занги охир хушхабар шуд. بگویند نو فلک بین مدت عظیم تشکر بر تو صدها ای معلم. گزارش سید مختار سید انور نسیم جان رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.